видеонавора сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд 175,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 50 квадратный метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочина бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 175,000 сомонаи бордаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусинзода. 8 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 280,000 сомонаи бордаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Пухтар, Қулонтепа. духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 50 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, магазин дар наздикиш аст. нархаш 270,000 сомонаи бордаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон. духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 62 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 16 ошонага. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. лифтам дорад. нархаш 442,000 сомонаи бордаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исвара. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 42 квадратный метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 280,000 сомонаи бордаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 52 квадратный метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 4 ошонага. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 180,000 сомонаи бордаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор духонага квартира дар 12-ум ошона қарор дорад. 63 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики бозор роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 225 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 34-ум микрорайон сехонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 86 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб роҳи калон садик дар наздикиш аст. хонаро сурочина фурӯхта мешавад. нархаш 370 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе тарафи 9 километр якхонага квартира дар 9-ум ошона қарор дорад. 40 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт коробка аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики садик роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 190 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.